Ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. Имрӯз 16 сентябри соли 2025 қарор дорем дар ҳавлии ака Абдулло, шаҳри Ҳисор, деҳаи Бағалак. Ва бача, ин ду дарахта, ин мандарина он тарафаш. Ино мандарина пайванд карда будем. Бубинед ки ман, ҳамдиёрон азиз, ҳайрон шудам. Дар ин ҷо дар рӯпарӯи ман ман навор гирифта истодам. Аввал хостам анамин кумквадро, дарахти кумквадро. Дарахти кумквадро ака ин чанд пайвандӣ аста? Дар лимон пайванд карда будем. Ҳамун соли аввал лимон кадом сол пайванд шуд? Килограммаш 3 сум 5 сум шуд. Мо гуфтем ака як коре кардан дар кор ки ин ба бозори мисол истеъмолӣ бо хубтар як чизе бирорем ки барои ина навда шакир гирифте. Ина аз шумо гирифтем, барои ки мисол мо дарахт яъне пайванд ман кардам ё шумо? Як ҷоя карда будем, шумо карда будем. Ҳамдиёрон азиз, дар ёдам омад, ина мо пайванд кардагӣ будем. Пайванд кардагӣ будем. Ман пайванд кардагӣ дар ёдам расид. Мана ина, ана. Ин меваи кумкват. Кани ятаги хӯрем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бачама. Кани аввал якташа бурӣ. Ана ин кумкват аст. Меваи то пухтанаш ҳоло ягон айн зард мешавад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инро бо пӯсташ мехӯранд. Аввал туруш аст, баъд пӯсташро мегазед зери дандонатон, аз дохили пӯсташ дигар маза буромада туруширо зер карда хушхӯр мешавад. Ин буд кумкуват. Инаш чия? Ин мандарин дар як дарахти лимон бо мандарин ҳам мисол дар як дарахт шумо ду пайванд кардагӣ. Ана ду пайванд кардагӣ. Мандарину? Мандарину кумкуват. Кумкуват. Кумкуват шумо бо гул кардааст ку? Ин кумкуват аку вақте ки бехи дарахт ба қуввата, мисол як нуриҳои хубам мисол дар вақти мети бисёртар ҳамон вақти моҳи августа агар ки мисол ғизош хубтар агар ана бо гул карда мебандад. Инҷа да бо кумкуватҳо ҳаст ку? Мана ака Абдулло, инҷа як ҷо гирифте. Соли 25. Ҳамин сол, ҳамин феврал. Ҳамин сол гирифта овардагӣ. Мана сатилои клёнкагӣ оварда шинондагӣ. Ҳамин февралие ки ман овардам ҳаминоя? Ҳаминоя. Беҳтарин, ина бинед. Ӯ нарасида, ин меваш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин пухтаст уже. Аллакай пухтаст. Мана иш гул кадистай. Сар ба гул кадистай. Бениҳоят хушхӯр. Як таъми ширини турушча. Ҳамдиёрони азиз, мана ман кумкуват дар хонаам дорам. Муроҷиат кунед. Касе камтар давлениш баландтар ё касали қанд дора, ин як чиз меваи барои беҳтарин аст. Бале, беҳтарин мева. Ҳамдиёрони азиз, дар хона дар дарун сатилам ина парвариш мекунед. Муроҷиат кунед, мо ба шумо ниҳолашро меёбем. Ака шумо ҳам ниҳолаш фурӯшта доред? Не, надорам. Надоред. Мо ҳам кам дорем. Имсол худо медонад овардани моро, чунки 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 турсаро хунук зад имсол. Ана ҳамдиёрони азиз, ин буд меваи як баротиба бардоред тагаша. Ҳамаша ҷамъ кунед, овашам ҷамъ кунед. Ин буд меваи кумкуват. Ана хеле сер ҳосили хуш ро мисол ҳам як дар панои ин як сола агар ки як се сола шавад, як оилада мисол мумкин ки меваш мерасад. Бале, бале, дар панои худо бошед.